ҳамдорон азиз салом алайкум. имрӯз 19 июли соли 2025 қарор дорам дар ҳавли худам ва ба шумо ман нишон дод метиҳам ки чӣ қадар ангурро ман канда партидам. ин ангурҳо луқ шудан. сабабаш ин ки ман бисёри бадмондагӣ будам дар болои ҳамин ва инҳо луқ ки шудан ман ҳатман ҳамаи луқшагиҳоро канда партидам. вале дар интернет гуфтан ки не вай наканиду, дер шуду. дер шуд ки дарахтро раҳматон намебиёд ки дарахт барои соли оянда қувват гирад. ҳоли моҳи июл аст. август, июл 20, 10 рӯзи июл, пурра август, сентябр. ин дарахтро кам кунед, ака зур омадааст, луқ шудааст да. кам кунед ки бечора қувват гирад барои соли оянда. ин хеле муҳим. агар ин ҳамин луқ қувваро мегирад, на ман мехӯрам, на худи дарахт қувват мегирад. ин ҳамдиёрони азиз, ягона роҳ луқ ки шуд канда партоед. умуман вақте ки баҳорӣ мебинед ки бисёр мебандад, шумо кам кунед инро то ин ки ангури шумо ба қувват шаваду фарзандашро тавонад кармид карда. инам боз ман мегӯям ана ино меканам. ҳозир ин аллакай луқ шудааст. дидед? ин ангури кишмиши амрикои ламборҷини аст ки анин соз меистад. инашам луқу акун қувват додем. ин хушк инро канда мепартоем, мана меқапем кадомаш ки аллакай дар даст, таги даст луқ бар ин монанд мешавад, мо ҳатман канда мепартоем. инам луқ шудааст. инам луқ шудааст. таги дастанда маълум. ҳамдиёрон азиз, лоақал токатонро раҳм кунед ки соли оянда ин токи шумо боз ба шумо мева диҳад. анинашам луқ шудааст. анинам луқ шудааст. ҳамин таги даста маълум луқ шудагиш. ҳамдиёрон азиз, ин буд ҷавоб ба саволҳое ки ангури мо луқ шудааст чӣ кор кунем. инро аз аввал аз баҳор кардан дар кор. луқ шудагиро аз баҳор кардан дар кор ки луқ нашавад. анамхел кадоме бо ман розӣ нест, марҳамат далелаш факташро биёрад ки ҳамин луқро ман монам дар болои ангур ки ин луқро ман намехӯрам, чунки ин хушк мешавад ва на ангур бечора қувваташро ба ҳамин сарф мекунад бо як моҳи дига. ман дуруст кардам ё нодуруст кардам?